салом дӯстони азиз, дигар шуморо зарур намеояд барои KFC хӯрдан ба кӯча бароед. Имрӯз мехоҳам тарзи дурусти омода намудани KFC-ро дар шароити хона барои шумо пешниҳод карда бошам. Чӣ тавре дидед гӯштҳои мурғро яъне ба пурраҳо тақсим намуда, намаку мурч молида 10 дақиқа мегузорем. Баъдан 100 грамм орд, 2 қошуқ крахмал, 1 қошуқ намак, 1 қошуқ шакар, 1 қошуқ мурчи сиёҳ, 1 қошуқ приправаи мурғ, 1 қошуқи дигар тезакро ҳамаашро хуб омехта карда ба ду қисм тақсим мекунем. дар қисми соусаш дӯстони азиз 1 дона тухм, 8-9 қошуқи дигар шир, 3-4 дандонаи сирпиёзро аз тёрка гузаронда анаме хел гӯштҳои мурғро дар соус тар карда баъдан дар хушкаш мемолем. дар равғани яъне гарм дар ҳарорати миёна анам хел сурх карда мегирем. бо ишҷо бошед дӯстони азиз, моро ҳамроҳӣ намоед.